салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври нуҳуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври нуҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якуми навбат қобили қабули мухлисон нашуд. ин шояд ба он хотир бошад ки баъзе дастаҳои лигаи якум бозиҳояшон бо сабабҳои маълум баргузор нашуду мухлисон аз тамошои чанде аз бозиҳои марказӣ бенасиб монданд. сабаб ин аст ки баъзе дастаҳои лигаи якум дар марҳилаи яккашниҳои ҷоми тоҷикистон иштирок доштанд ва бо ин сабаб рақобатҳояшон баргузор нагардид. масъалаи дигар ин дастаи норак буд. чанд даври охир мо дар барномаи мазкур оид ба мушкилиҳои домангири норак ҳарф зада будем ки онҳо бо сабаби надоштани маблағ ба бозиҳои сафарӣ намерафтанд ва ҳам футболбозон таи чанд моҳ бидуни маош фаъолият мекарданд. дар ниҳоят кор то ҷое расид ки бошгоҳи норак аз ҷониби лигаи футболи тоҷикистон пурра аз идомаи рақобатҳои лигаи якум берун карда шуд. сабабҳо хеле зиёданд ва дар ин маврид мо бо намояндаи лигаи футболи тоҷикистон тамос гирифтем. дуруду паёма мухлисони тамошобинони футбол. дар навбати аввал лигаи футболи тоҷикистон ҳамчун масъули ташкил ва баргузоркунандаи бозиҳои чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум таассуф аст ки як дастаи иштирокчӣ аллакай дар даврҳои аввали мавсими кунунии қаҳрамонӣ аз идомаи рақобатҳои чемпионат боз монд. қобили зикр аст ки дар оғози сол яъне қабл аз шурӯъи мавсими футболӣ аниқтараш санаи 19 январи соли ҷорӣ комиссияи литсензиякунонии федератсияи футболи тоҷикистон дар ҳайати роҳбарият аз федератсияи футболи тоҷикистон ва лигаи футболи тоҷикистон ва дигар шахсони масъул ва мутахассисони соҳа ба шаҳри норак сафарбар гардида аз ҳолати омодагии варзишгоҳ худи даста ва маблағгузории клуби футболи нораки шаҳри норак дар мулоқот бо раиси шаҳри норак мирзозода иброҳим вохӯрӣ ва муколамаҳо доир намуд. дар навбати худ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри норак сарпарастии пурраи дастаро барои мавсими футболи соли 2026 бо пешниҳод намудани харҷнома бо маблағгузории зиёда аз 1 миллион сомонӣ ба федератсияи футбол тасдиқ ва пешниҳод кард. даста дар бозии сафарии даври ҳаштум муқобили клуби футболи сарӯйкамари ноҳияи 5 санаи 24 май беогоҳӣ сафарбар нагардид. ниҳоятан кумитаи тартибу интизоми федератсияи футболи тоҷикистон дар ҷаласаи навбатӣ ба клуби футболи нораки шаҳри норак тибқи муқаррароти банди 5 моддаи 5 кодекси интизоми федератсияи футболи тоҷикистон бохти техникӣ ва барканорӣ аз ҳайати дастаҳои иштирокчии чемпионати тоҷикистон ба ин дастаҳои лигаи якумро содиқ намуд. амалкарди мазкур ба низоми ягонаи тақвими бозиҳои чемпионати тоҷикистон ба ин дастаҳои лигаи якум таъсири бад расонида аз ҷониби дигар зарар ба 15 дастаҳои футболи иштирокчии чемпионати тоҷикистон ворид сохт. бо ду калима мешавад иброз намуд бетаваҷҷоҳии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри норак ва муносибати ғайрикасбии масъулини даста. ин мушкилиҳо ба ҷадвали мусобиқа ҳам бетаъсир намемонад. дар ҳол баъди хабари расмии хориҷ намудани норак аз ҷониби кумитаи тартиби интизоми федератсияи футболи тоҷикистон дастаи саraz дар саҳифаи худ хабар дод ки бо сабаби берун шудани норак аз ҷадвали мусобиқа ва бекор кардани имтиёзҳои он дастаи саraz ба таври автоматӣ ба мавқеи аввали ҷадвали мусобиқа баромад. акнун шумораи бозиҳо ба тақвими рақобатҳо таъсиргузор мешавад ва ҷобаҷогузорӣ ҳам билохира баҳс ба вуҷуд хоҳад овард. хулас ин мушкилии як тарафи мусобиқа. боз аз тарафи дигар мухлисону футболбозони дастаи мастчо ҳам кам-кам тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ тамос гирифта аз чунин мушкилиҳои иқтисодӣ шикоят доранд. чанд рӯз пеш чунин навишта буданд ки мушкилиҳои дастаи норак дар сари мо ҳам ҳаст. ҳатто гуфтанд ки агар ин мушкилӣ дар 2 рӯзи охир ҳал нашавад мо ба бозии сафарӣ муқобили шодмон намеравем. аммо билохира маълум гардид ки онҳо муқобили шодмон бозӣ карданд ва умедворем ки ин мушкилиҳо ҳалли худро пайдо кардаанд. бозии дастаҳои саразму ҷиликул аз рақобатҳои марказии давр буд. вақте сараз баъди рафтани норак ба таври автоматӣ ба садри ҷадвал баромад, ғалаба дар бозӣ бо ҷиликул барои дар ин зина боқӣ мондан муҳим буд. дар ҳамин рақобати мисли обу ҳаво лозим футболбозони сараз дар дохили майдон ба мушкилии беголӣ дучор гардиданд. ин дар ҳоле сар зад ки футболбозони ҷиликул дар дақиқаи 8 дидор ҳисобро кушоданд ва сараз дигар то охири рақобат чӣ кӯшише мекард бесамар ба поён мерасид. хавфи аз даст додани имтиёз ва ҳатто фаромадан ба зинаи дуюм онҳоро таҳдид менамуд, вале хушбахтона барои мухлисони ин даста дар охирин дақиқаҳои илова кардаи довар тариқи автогол бозингарони сараз ҳисобро мусовӣ карданд.
бозии дигар миёни Шодмони Ҳисор ва Масчо буд ки футболбозони дастаи Шодмон ба дарвозаи меҳмонон шумораи голҳои зиёд заданд ва билохира ҳисоби рақобат 6-3 ба фоидаи онҳо хотима ёфт. рақобати тимҳои ҳулбуки восе ва душанбе низ аз рақобатҳои марказӣ ба ҳисоб мерафт. душанбе баъди танаффуси тӯлонӣ ниҳоят ба рақобатҳои лигаи якум баргашт ва аввалин рақобати ин даста муқобили ҳулбуки восе афтид. ҳам ҳулбук ва ҳам душанбе бозии хуб нишон доданд. ҳар ду таҷрибаи баланд дар бозиҳои калонро доранд ва бозӣ то ҳадде касбӣ мегузашт ки баъди тамошоаш ба худ мегӯӣ ки воқеан бозӣ тамошо кардам. ҳар ду фурсатҳои хубро истифода мебурданд ва дар хатти дифоъ бозии устувор нишон медоданд. ана ҳамин бозии пурэнержиро ҳамкорони мо таҳлил карданд ки якҷоя тамошо мекунем. дидори дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва душанбеи шаҳри душанбе дар доираи яке аз бозиҳои марказии даври нӯҳуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дар варзишгоҳи марказии навбунёди ноҳия баргузор шуд. ҳар ду даста ба ин бозӣ бо тайёрии хуб омада аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ пайваста дар назди дарвозаи рақиб ҳуҷумҳо созмон медоданд. голи аввали ин майдондорӣ дар дақиқаи 40 аз ҷониби ҳамлавари дастаи меҳмонон раҷабзода биҳиштӣ ба самар расонида шуд ки аз як партофти ҳамдаста истифода намуда баъди гузариш аз ду ҳимоятгар ва дарвозабон ниҳоят ба задани голи аввали дидори имрӯза шарафёб шуд. дар идомаи нимаи аввали майдондорӣ бошад дастаҳо боз ҳам ҳолатҳои головарро созмон медоданд, аммо кӯшиши футболбозон бенатиҷа анҷом ёфта. бо ҳисоби 0-1 бар нафи дастаи меҳмонон футболбозон ба танаффус баромаданд. дар оғози нимаи дуюми майдондорӣ бошад дар ҳайати дастаи ҳулбук 4 тағйирот ворид карда шуда соҳибони майдон бештар ба хатти ҳамла рӯ оварданд. дар ин қисмати бозӣ дастаи соҳибони майдон бартариро пурра ба даст гирифта чандин ҳолатҳои голзаниро созмон доданд, аммо кӯшиши футболбозони хатти ҳамла бенатиҷа анҷом ёфт ва ҳисоб ҳамоно 0-1 бар нафи дастаи меҳмонон буд. дар дақиқаи 50-уми майдондорӣ бошад баъди иштибоҳ дар хатти ҳимояи дастаи ҳулбук футболбозони дастаи душанбе аз тарафи чапи майдон ба ҳуҷум гузашта раҷабзода биҳиштӣ голи дуюми худро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намуд. голи дуюми дастаи меҳмонон то андозае боис шуд ки футболбозони хатти ҳамлаи ҳулбуки ноҳияи восе ба ҳуҷумҳо гузашта пай дар пай дар назди дарвозаи рақиб ҳолатҳои хатарнокро созмон диҳанд. дар дақиқаи 70-уми майдондорӣ бошад баъди як ҳуҷуми бобарори дастаи ҳулбук тӯб ба дасти сарбони дастаи душанбе бархӯрд ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии пеналти таъин намуд. имконияти мазкурро футболбози бо таҷрибаи дастаи ҳулбук Сафаралӣ Каримов ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро 1-2 намуд. дар идомаи бозӣ дастаи душанбе бештар дар хатти ҳимоя майдондорӣ намуда ҳуҷумҳои созмондодаи рақибро бартараф менамуд. дар дақиқаҳои изофанамудаи довар бошад ниҳоят нимҳимоятгари дастаи соҳибони майдон Аминҷон Эргашев партофти Абдухолиқ Алимовро истифода карда бо як усули зебо тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон гардонид. ҳарчанд дар идомаи бозӣ ҳар ду даста имкониятҳои голзаниро созмон дода бошанд ҳам, вале бозии мазкур бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расида дастаҳо як имтиёзиро соҳиб шуданд. хеле ки мо медонем дастаи душанбе дастаи наврасони дастаи якачини мо мебошад ва қариб беш аз 8 моҳ аст ки ин даста дар машқи тамринҳои бигем тайёрӣ ба бозии осиёӣ иштирок кардан дар гуногун мусобиқан ва чӣ хеле ки бори дигар дидем бачаҳо беҳад дар як формаи хубанд. хусусан қисми аввали бозиро дастаи душанбе беҳад хуб бозӣ кард. албатта баъди чунин бозӣ ки мо дар қисми аввал нишон додем мо розӣ набудем аз рафти бозӣ ки мо ягон ҳолати голзаниам надоштем. ба мо лозим шуд ки дар аввали қисми дуюми бозӣ 4 нафарро иваз кунем, умуман бозиро ба тарафи худ гирем, барое ки баъди 2-0 фикр мекунем ки дигар дар хатти дифоъ шиданам ягон маъне надошт. албатта бозигароне ки ба майдон биромаданд фикр мекунам аз ӯҳдаи ҳамун вазифае ки мо гузоштем хеле сарбаландона иҷро карданд. албатта ба фикри ман вақтам каме ба мо камӣ кард ё ки бисёр ҳолатҳои голзаниам доштем мо натонистем ки ин ҳолатҳоро истифода барем.
акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи рақобатҳои даври нуҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. дастаи саравз дар майдони худ чӣ гуна гуфтем дастаи ҷиликулро қабул кард, вале ғалаба карда натавонист. ҳисоби рақобат мусови 1-1 хотима ёфт. бозии дастаҳои Сомону Исфара, Нораку Шоҳмансур барои мо шумо маълум ки бо сабаби рафтани дастаи Норак бозӣ баргузор нашуд. бозии дастаҳои Моҳиру Сарои Камар, Паншеру Рахш бо сабаби иштироки дастаҳо дар ҷоми Тоҷикистон баргузор нагардид ва ба рӯзи дигар ба таъхир гузошта шуд. дастаи Шодмонро гуфтем ки дар майдони худ дастаи Масчоро бо ҳисоби 6-3 мағлуб кард. ҳулбуку Душанбе бозиро мусови 2-2 намуданд ва Рангон бошад дар майдони худ ба дарвозаи дастаи Сарҳачӣ 2 голи беҷавоб зад. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷадвали мусобиқаи лигаи якум. дастаи Саравз бо 20 имтиёз дар зинаи аввал аст ва дастаи Сарои Камар бошад як бозӣ камтар аз дастаи Саравз дорад ва бо 17 имтиёз дар мавқеи дуюм қарор гирифтааст. дастаи Паншер бошад 16 имтиёз мавқеи сеюм ва Моҳир бошад дар чоргона ҷой гирифтааст бо 14 имтиёз дар мавқеи чорум қарор дорад. дастаҳои Душанбеву Исфара дар охирин хонаҳои ҷадвали мусобиқаанд. ҳарчанд дастаи Душанбе фақат то даври нуҳум ҳамагӣ 3 бозӣ баргузор кардаасту халос, вале дастаи Исфара бошад дар 9 давр ҳатто 1 имтиёзам ба даст наовардааст. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба рақобатҳое ки дар даври оянда ба миён меоянд. дастаи Сарои Камар дар майдони худ дастаи Паншерро қабул мекунад. Шоҳмансур бошад дастаи Моҳирро интизор аст ва Сарҳачӣ бошад бо дастаи Шодмон мубориза хоҳад буд. дар рӯзи дигар дастаҳои Рахш ва Рангон бо ҳамдигар рақобат мекунанд ва Исфара бошад дар майдони худ дастаи Душанберо интизор аст. бозии дастаи Масчоҳ дар даври навбатӣ дар муқобили Ҳулбук рост меояд ки ин дар майдони хонагии дастаи Масчоҳ сурат хоҳад гирифт. дастаи Ҷиликул бошад бо дастаи Норак бояд бозӣ мекард, вале дастаи Норак аз идомаи рақобатҳо берун шудааст. аз ин хотир дастаи Ҷиликул дар ин давр озод меистад. дастаи Сомон бошад дар майдони худ дастаи Саравзро интизор аст ва яке аз бозиҳои марказии давр ҳам маҳз ҳамин рақобат ба ҳисоб меравад. ин нашри навбатии барномаи Фат буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд ба ётон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатии барнома пирӯзу поянда бошед.